солҳои наздик таъмир сохтмон ва барқарорсозии пеш аз ҳазор километр роҳҳои байналмилалӣ дар мамлакат ба нақша гирифта шудааст дар даврони соҳибистиқлолӣ дар тоҷикистон қариб 6ш лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи беш аз б0 мллиард сомонӣ амалӣ гардида зиёда аз 2200 километр роҳҳои байналмилалӣ бунёд ва мавриди истифода қарор дода шудаанд ин дастовард дар доираи татбиқи яке аз чор ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардани тоҷикистон ва ба як давлати воҳид татбиқ додани он ба даст омадааст бояд тазаккур дод ки роҳбарияти мамлакат ба таври бесобиқа ба рушди соҳаи нақлиёту роҳандозӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд расман эълон гардидани яке аз чаҳор ҳадафи стратегии мамлакат баромадан аз бунбасти коммункасионӣ вабадалат транзитӣ табдил додани тоҷикистон шаҳодати ин гуфтаҳост имрӯзҳо тавассути ҳудуди тоҷикистон даҳ долони байналмилалии нақлиёти транзитӣ мегузарад ҳамкории вазорати нақлиёти мамлакат бо созмони молиявии байналмилалӣ дар сатҳи хуб ба роҳ монда шуда айни замон татбиқи лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ бо ҷалби сармояи хориҷӣ идома дорад аз ҷумла сохтмони пулҳо дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон татбиқи лоиҳаи сохтмони роҳи қизил қалъа бохтар дар арафаи таҷлили ҷашни ваҳдати миллӣ ба анҷом расида корҳо барои лоиҳаҳои сохтмони роҳи мошингарди қалъаи хом ванҷ сарҳади ноҳияи рӯшон таҷдиди роҳи оби гарми нуробод данғара оқмазор ва ғайра идома доранд